беҳтарин репои ошиқӣ танҳо дар канали Валик TG. Сомонаи мо дар YouTube Тимо официал Душанбе река. Бо ирӯзам ба дардат бо баномат болои бида марам соз мешам ягону сука хаёли бида мераса рӯзе ки тизор меша ба як тори мум дил медари дар вақте ки мегуфти духтарам ё шув сари махам чашмои сирх пашти ҳарӯза пойда брачи ноч маҷбур не пашилани хидат ту дер почиш маҷбурай бинтаю дори ду кудак принсесаи твари мавзун ти ушлак кудаи чӣ намуди дардаки дар дили ма мондак дог ҳар шаб бедорам то сар чашмом мисли чароғ варини камбағалани хуя да ёда намия ёди мара утувар киш бадиям гиряя лира мая валиш ним будам чам бора кадим пасад ним зиёд айномуд безор ним зиёд мегад налад ты чӣ хели одаме ки ҷота нагирифта кичка машав ба ёдат заёбта ки имшавам траличка ту диламро канда бурдӣ медонам дигар намебинам туро бо ин ғамҳо бо ин дардҳо бора гардам рафти ту аз ман бо дигаре бин ҳаёта бин ки чӣ хе мекина одама ма рафтори гандаи тира хуб мегуфтам да ҳама тира дига кас паслат кадай ма гирифти қасита ты парвози баландаи фикр кан рӯзи пасита ма то азиям уим ғами ты да ма мавзумай ти мара дупора кинай ти тимурай ма мавзунай ты даруни дил даи паразита дуруни хунам чӣ корои кардам не ки натонистам кинам гуман ҳар бори гап занида да ёд рӯзои пешина ты хандаи баландори ама да дил трешина ма месӯзам то ози тибя на меня плеват ма бинам та мумкин мара ток зана 1000 киловат ки ты бахшиди хита да у хотири гапи ёдад ки ма мегуфтам ман накираи каш намам ту пота ты хидат хости рафти сӯзонди ма касофат ма ёд кинам бефойдаи дурай да байнал масофат ту диламро канда бурдӣ медонам